Ассалому алайкум, бобоишон, оё шавҳар додани ба зӯрӣ дуруст аст ё не? Шавҳар додани хонумҳо ба зӯрӣ дуруст аст ё не? Не, дуруст нест. Вақте ки духтар ба балоғат мерасад, синни 15-16 солагӣ мерасад, ӯ озод аст. Ӯро ислом ба худ пурра озодӣ додааст. Мехоҳад барои шавҳари худ, барои ҳамсари ояндаи худ худ касеро интихоб кунад. Агар падар ва модар маслиҳати якдигар шавад, нур ало нур аст. Лекин падар ва модар духтар нопурсида ба касе шавҳар диҳанд, агар духтар розӣ набошад, ин никоҳ никоҳ нест, ин никоҳи фосид аст, ин зино ҳаст. Як духтар пеши Расули Акрам омад, гуфт: ё Расулаллоҳ, ман падарам ба бачаи амакӣ ман ки ӯро дӯст намедорам маҷбуран никоҳ карда додааст, ман намехоҳам ӯро. Расули Акрам гуфт: шояд падарат саодати туро мехоҳад, охир одами хуб бошад. Гуфт ки не ёр, ман ӯро дӯст намедорам, намехоҳам. Ҷаноб пайғамбар фарёд карданд, падараш оварданд, гуфтанд: духтар ба маҷбурӣ шавҳар додӣ, ин розӣ нест, никоҳаш фосид аст, ин духтар озод аз худаш касеро гирад. Аз ҳамин ҳадис маълум мешавад ки маҷбуран шавҳар додани духтар дар мазҳаби мо дуруст нест. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам зани мусалмона вақте ки хоҳ духтар аст ва хоҳ бева озод аст гуфтанд, худаш касеро хоҳад. Ҳатто бе иҷозати падару модар духтар шавҳар кунад дар мазҳаби ҳазрати Муҳаммад ҳам дуруст аст. نفذ نکاح حرة مکلفة ولو من غیر کفو بلا ولی، فقهای ما میگن. بنابراین پدرای عزیز، در باب شوهر دادن دخترها خواهش میکنم مشورت کنید، رازگی دختر حاصل کنید، رازگی طرف داماد حاصل کنید. دو جانب رازگی باشد، نور علی نور است. وقتی که میبینید دختر تا راضی نیست، مجبورا او را شوهر. این زندگی یک روز نیست، یک هفته نیست، یک ماه نیست، این یک عمر است. میشود یک شخص را دوست نداری با وی زندگی کنی. اما این دختر میخواهد گوید که من نمیگیرم، پدرش او را حق مجبور کردن ندارد. اگر مجبورا نکاح کنند، نکاحش فاسد است، نکاحش درست نیست.